озах ба гурӯҳи бемориҳои вирусии пӯст дохил шуда бештар кӯдакон ва наврасон ва гоҳо пиронсолон аз он ранҷ мекашанд. дар ҷомеаи мо ки фоизи зиёди одамонашон сунни мазҳабанд, пеш аз ҳама барои дур кардани озах аз хоки мазорҳое ки ба он эътиқоди динӣ доранд истифода мебаранд. дар деҳаи лучоби болои ноҳияи Варзоб чунин мавзеъ ҷой гирифтааст ки вобаста ба хусусиятҳои шифобахшии он ривоятҳои гуногун вуҷуд дорад. ин ҷавонзан дар синни 8 солагӣ ба бемории озах гирифтор шуда буд ва маҳз ба воситаи хоки ин мазор табобат гирифтаву шифо ёфтааст ки чунин ёдовар шуд. модараму бибиём мегӯянд ки вақти оно кӯдак буданд инҷои мазор аллакай маҳкам шуда, яъне ки ҷои барои гур кардани одамон ҷои дуо мекардагӣ будааст. ҳамин хел ман кӯдак будам, дар тахтапуштам озах бароварда будам. озахҳои майда майдаи зиёд буд. ҳамин хел тақрибан дар 2 ҳафта тамоми пуштам пур шуда буд. ман ёд дорам ки мана ягон хел духтур набурда будам барои озах. ҳаму хоки шактагӣ ман ягон хел ваи табобати духтурӣ ё ки ягон намуди табобат кардагӣ нестам. ҳамун хел нест шудра. акнун ҳозир табобати ваи бисёр шудааст. масалан кам ба ин хел ҷо муроҷиат мекунанд. мо аку дар як ҷомеаи суннатӣ зиндагӣ мекунем ва аксар вақт ҳамин ҷои зиёратгоҳу ҳамин ба хотири шифо ёфтан ибодат кардани мавзеъҳои ҳамон чӣ гӯем муқаддас аслан рӯзои чоршанберо интихоб рӯзи чоршанбе буд. бале чун шумо дар ин ҷо зиндагӣ мекунед ҳамин чиза мушоҳида кардед? бале ман худам дар рӯзи чоршанбе овардагӣ будам. ёд дорам аниқ овардан 3 карат пайдар ҳам овардагӣ ҳастанд. ҳамин мазорда фақат. қаноат буриева сокини деҳаи лучоби болои ноҳияи Варзоб мебошад ки 80 сол дорад. ӯ дар деҳа ба воя расидааст ва дар наздикии ин мазор зиндагӣ мекунад. ин зани кӯҳансол аз бобою бибикалонҳояш дар мавриди мазор ривоятҳое шунидааст ки то имрӯз онҳоро хуб дар хотир дорад. калон шудему инҷа хештавори ҳамин мардакам хештавори отем буд охи. ҳаминҷа додам баста ба ҳамин таърихи ҳамин мазор мегуфтед? мазорҳои пештара чиқадр зора ёхи мебиён як зиёрат мекунанд меранд ҳечи вай не. ҳамон барои озах меомадан ку озахтошон шифо меёфт? ба намеё багин мазори ӯ мусафеди мурдаги ном ба ҷиҳон худаш нақл карда ба ҷонаш биромада ёхи. як кампир гуфт ки ман хеле вақти мурда наштам васият кард ки ман мемурам ки ман дар инҷа намемонам. осмоне ки мегирам мебарам ба мезҳар мебиён ки неста қавраш ҳасту тамом. гирдаша маҳкам кардан охи ки бо ягон говай молай надора волай гуфта мазора ёхи. мазор кори бозия. як одам дар бехавос як кори вай куна кун почое мезана дастое мезана сарое мезана кори бозӣ нест вай. мазор кори бозӣ нест ба худо на. аз назари дини ислом истифодаи хок барои муолиҷаи ин ё он беморӣ дар он ҳолат шифобахш мешавад ки танҳо бо сабаб гуфта шавад. хока гирифта истифода бурдан, ягон ҷо шакидан ё ягон ов карда ягон ҷо чӣ кардан ба нияте ки худованд ҷалла ва ала ҳамин хока сабаб бигардона, ҳамин хоки бузургвора ё ки ҳамин хоки пока гуфта чӣ карданаш дурустай. барое ки дар ҳадиси ҳазрат пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам омадаги пайғамбари худо гуфтанд ки парвардигоро касалиҳои моро шифо бидӣ ба сабаби оби даҳанмон ба сабаби хоки ватанмон ба иҷозати парвардигормон гуфтанд. ҳазрат пайғамбар ҳадис доранд. ин ҳадиси саҳиҳай дуо кардагиянд дурустай ки ӯра мисол ба нияти ҳамун ягон ҷо шакидан ба нияти ши истифода бурдан ягон ҷои чӣ надорад. аммо илми хокшиносӣ шифобахш будани хокро дар вуҷуд доштани унсурҳо ва моддаҳои кимиявии таркиби он мегӯяд. убайд акрамов номзади илмҳои биологӣ сардори идораи инноватсияи донишгоҳи аграрии тоҷикистон дар суҳбат қайд кард ки аз нуқтаи назари илмӣ дар таркиби хок минералҳо оҳан ва баъзе унсурҳо вуҷуд дорад. дар аксари хоки мавзеъ ва минтақаҳои кишвар миқдори сулфур зиёд аст ки ин барои дур кардани озах муфид мебошад. бо назар доштем ки хоки мазор масалан таркибаш минерал дорад, мисол оҳан дорад, баъзе сулфур ҳам дорад, баъзе ҷоба барои озахмо истифода мебаранд. таркиби ҳамин хокҳо ҷинсҳои кӯҳӣ ҳастанд. ин ҷинсҳои кӯҳӣ ҳамон оби озахма кашида мешавад. об ки кам мешавад барои инкишофиёбии ҳуҷайраҳо масалан бактерия ҳастанд. бактерияе ки масалан озахмо ташкил кардияну ва масалан гирем ба саломатии одам ҳаёти одам таҳдид мекунанд. баъд дар таркиби хокҳои мо ки ишотарги масалан гирем пайвастагиҳои оҳандор асту калсидор асту натридор калси натри магний ё чанд хор ҳастанд. ишқоро микробҳоро ё ки бактерияро нобуд мекунанд. ин
хусусияти фоидабахшиш калон аст. табибон мегӯянд зиёда аз 2000 намуди бемориҳои пӯст вуҷуд дорад ки яке аз сабабҳои асосии он вирусҳо мебошанд. сабабгори асосии бемории ман як намуди озахварамҳо мебошад ки бештар дар дасту пойҳо дар лоопардаи даҳон мешавад ва ин ки кӯдакони аз 5 то 8 соли бештар ба ин гирифтор мешавад. яке аз сабабҳое ки риоя накардани гигиена, ин дар вақти тамос кардан. имрӯз ман табобати муосир барои пешгирии бемории озахҳо бештар мо бояд падару модарро фаҳмонем ки гигиенаи дасту пойҳоро риоя ва дигаре ба табибони пӯст муроҷиат карданд. барои пешгирӣ аз ин беморӣ пеш аз ҳама масъулияти пӯстро баланд бардошта бо тавсияи духтурон аз доруҳои зидди вирусӣ истифода бурдан лозим аст.